наврасон табиатан худмарказ мешаванд, зеро дар ин марҳила бисёр ба худ ва эҳсосоти хеш ғарқанд. Аммо омӯзиш додани ҳамдардӣ, эмпатия ва инсондӯстӣ ба онҳо кӯмак мекунад, ки бо нигоҳи васеътар ба ҷаҳон нигаранд ва нисбат ба дарди дигарон бетафовут намонанд. дар давлатҳои хориҷ барномаҳои хизмати ҷамъиятӣ ё ихтиёрӣ барои хонандагони мактаб ҳатто ҳатмӣ шуданд. онҳо бояд соатҳои муайян дар корҳои хайрия ширкат варзанд, монанди кӯмак дар хонаҳои пиронсолон, ҷамъоварии кӯмаки башардӯстона ва ғайра. дар давлати мо суннати ҳамсояпарварӣ ва садақа додан аз дин ва фарҳанги мо ҷорӣ буд, вале ҷалби махсуси наврасон ба ин корҳо метавонад бештар шавад. барои бедор кардани ҳисси ҳамдардӣ волидайн метавонанд аз хурдтарин чизҳо шурӯъ кунанд. масалан, вақте фарзандатон мебинад ки шумо ба хишованди бемор сар мезанед ё ба як ниёзманд кӯмак мекунед, ӯ низ мефаҳмад ки ин кори шоиста аст. мумкин як рӯзи идона ӯро ҳамроҳ ба ятимхона ё хона интернати кӯдакон баред ва бо ҳам чанд тӯҳфа расонед. ин таҷрибаи чашмкушо барои наврас мешавад. ҳамчунин дар корҳои рӯзмарра ӯро ташвиқ кунед, ки нисбат ба ҳиссиёти дигарон бо фаҳм рафтор кунанд. масалан, агар хоҳарашро ранҷонд, ба ӯ гап занед, то дарк кунад ки суханаш чӣ гуна таъсир расонд. ё агар дар синфи як ҳамкораш мушкилие дорад, масалан пай бурдед ки ятим аст ё аз оилаи камбизоат, бо фарзандонатон гап занед ки нисбат ба он ҳамсинфаш ҳасостар бошад, масхара накунад ва агар тавонист кӯмак кунад. омӯзгорон низ метавонанд фанни одоб ва ҳуқуқи инсон ё дар дарсҳои тарбиявӣ мавзӯи инсондӯстию ҳамдардиро баррасӣ кунанд. масалан, тамошои филм ё хониши китобе ки дар бораи шахси маълул ё қаҳрамони раҳмдил аст, метавонад дилҳои наврасонро нарм кунад. ҳамдардӣ вақте дар наврас парвариш ёфт, ӯро ба инсони комилтар табдил медиҳад. дар дӯстӣ ва муносибатҳо ғамхортар мешавад, эҳсоси адолат мекунад ва омода мешавад ки дар оянда шаҳрванду роҳбари боинсофе бошад. дӯстони азиз, оё шумо ин таҷрибаҳоро анҷом додаед? лутфан назари хишро ба мо ирсол намоед. сарпарасти барномаи мо ширкати Линдавид мебошад. Линдавид барои тамоми оила.